ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон ҳаҷвнигори маъруф Аловуддин Абдуллозода дар синни 57-солагӣ даргузашт. Санаи 17 феврали соли 2022 боз як қалби яке аз ҳунармандони маъруфи тоҷик, ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон ҳаҷвнигори маъруф Аловуддин Абдуллозода аз тапиш боз монд. дар ин бора саҳифаи фейсбукии вилояти Хатлон хабар медиҳад. Аловуддин Абдуллоев санаи 15 майи соли 1965 дар вилояти Қурғонтеппа ба дунё омадааст. ӯ ба унвонҳои ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон ва ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон сазовор гардида буд. соли 1989 донишкадаи давлатии санъати ба номи Мирзо Турсунзодаро хатм карда, фаъолияташро дар театри мусиқии Мазҳакаи шаҳри Қурғонтеппа шурӯъ намуд ва ҳамчун ҳунарпеша ва коргардон бо муваффақият кор кард. чанд соли охир роҳбари ин театрро ба ӯҳда дошт. Аловуддин Абдуллоев дар филмҳои Братан, Падари моҳтобӣ, Тӯҳмат, Чоҳ, Қиёми рӯз, Шоҳид ва Интихоби ман, филмҳои телевизионӣ Дар орзуи падар, Боғоҷ, Фарзандони бегона, Қарзи виҷдон, силсилафилми Хуррамдиёр ва ғайра низ нақшҳои хотирмон офаридааст. дар бисёр филмҳои ҳуҷҷатӣ ва филмографияҳо ба сифати нақшофару коргардон иштирок намудааст. барномаи махсуси телевизионии шӯхиҳои Аловуддин ки қаҳрамонҳои шӯхиҳояш аз рӯзгори атрофиён гирифта мешаванд ва аксар муаллиф худаш ҳасту якбора чанд нақшро меофарад, писанди умум гардидааст. Аловуддин Абдуллоев шурӯъ аз моҳи сентябри соли 2019 яке аз доварони шоу-барномаи Central Asia Got Talent буд.